салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо сар меша ҳамхел бо айпеши почта. қати кӯдакои ҷа омадем, посилкамона гирифтем. иншоалло ки ҳозир хона мерем, распаковка мекунем. ин посилкаи мо ай сайти любими василокай. рости гап бовар надоштам ки қа тез мебиёя посилкаи мо. амин 3 рӯз 4 рӯзда омада расид. почта Россия кати қати кӯдакоям хеле ҳози получат кардем. ҳози яку занозан када хона мебарем. ҳамин линчая распаковка мекунам шумода. дӯстони азиз, мо хона омадем. ҳози ма распаковка када шумода нишон метиём. якта ба якта нархи навоҳошонам гап мезанам. дар ин сайт беҳад чизои рӯзгор ба нархи дастрас ҳастад. метавонед омада шумоям бинед. агар нархи навоҳош мақбул шавад, заказ кунед ба почта Россия. беҳад ба нархи дастрас доставкатон мекунанд. ҳозир ман сар мекунам ай распаковкаи ҳамин чизои заказ кардагиим. чӣ хеле ки мебинед, ҳамин хел пастелни бельё, скатерть заказ кардагиам, халат, махроби халат барои худам, ба носкича барои нозия. беҳад нархҳои дастрас кардагием. якумаш ҳамин хели подушкаи ба ҳозир ман мехонам даҷа. подушка мягкая бамбук гӯем навистагиай. беҳад на самом деле мулоимаки хушрӯи ра ман барои кӯдакора заказ кардам. размераш 50 ба 70 ай. инҷа навистагиай. баъд чихолша хеле ғавсаки хушрӯи ранги курпои магазини вория мегӯи рукаша кардагиай. беҳад хеле гӯем нағзай. чихолш агар хеле як простинтина как бошад дараб туб мезана. ин хеле чихол дошта боша подушка гӯем бисёр умр дорада. нағз чанқа нағз места. ҳозир ман нархша гап мезанам духтаро. нархаш 50 ба 70, размераш 575 рубл нархаш. нархи як донаш гӯем ҳардаш мада 1150 рубл дағалти. иҷа дабо ман заказ кардам халати махрови барои худма. ай кайси рости гапам хеле халат ман гирифтанӣ будам. дар чанд магазинҳо мебинам ё нархш маъқул намешава, қимати бадай ё ки дарози бадай, ҳам хеле ё размер ман намеёвам. дар ин сайт дидам ҳам размерам бадай, ҳам свети маъқулам, ҳам нархаш беҳад гӯем дастрас. ҳозир ман вай када мегум тона нархша. ай рӯи коғаз ҳозир гап мезанам ки хатогӣ нашава. у қағаоси бад не, тинуки бад не, беҳад гӯем сабукаки хушрӯ махровиай, беҳад гӯем хеле пахтагии хушрӯай. ҳам хел кисача дора, банд дора, остиношам хел дарозаки хушрӯай. иншоалло ки ҳоли ин дафъа бо яктаи дига барои шавҳарма заказ мекунам. як бор заказ карда гуфтам як бор качестваш бо хабар шавем чӣ хелай ки на самом деле нархшам дастрасай гӯем качестваш гӯем ба ҳамон нархи навош меарза. ҳозир ма женский махрови халат голубой. нархаш 1288 рубл духтаро. беҳад арзони нағз. барои ки ман дар чанд магазин дидам 2000 боло будам ами хеле халатои махрови. баъд иҷабо барои нами болои стола, барои нами ҳаррӯза химон қати кӯдако чӣ хела шита чой хӯрдан. яктам хеле скатерти гӯем чирк бардора ки гӯем вай гирифтам. гулдора гирифтам барои болои нами стола. ҳамин килонкаи прозрачнията ҳамин гирифтагӣ будам дар 4000 рости гап. амунҷа дига яктаи дига бо вай гирифтам, килонкаги гирифтам. ҳам қати нагирифтам, гӯем тканови нагирифтам. килонкагира дар болош гӯем ягон чиза мемони гармая ки месӯза гуфта якта бо инам хеле тканови заказ кардам. ҳозир ман мехонам скатерта 1066 рубл да гирифтам. размераш 150 ба 180 ай. бием ба болои ами столи мая как раз маҳкам буда гишта мешава. вақте кушомаш айма столум дарозиш 160 ба 2 ай. агар ки маҳкам боша 160 ай. агар ки кушомша
гӯем ду мешавад, дарози калони баъд мешавад. Гӯем барои оилаи мора ҳамин як 66 соза ягон праздник ягон чиё ба ҳуиш мекунам. Инам хел даболои гӯем ҳамин столи ма ба фикри ма ки мувофиқ мебиёяд. Баъм хеле насочкича заказ кардам барои Нозияра. 25 рубли дидам, беҳад арзонак. Ман гуфтам чихе боша качестваш, боварӣ накардам да. Гуфтам барое ки дар ин магазино бисёри магазино мебинӣ ай 50 рубл, 45 рубл, 40 рубл болоанд. Да ин аст ки качестваш хушрӯ, хакем средни. И 25 рубло 30 рублошам хеле синтетикаам хеле безебанам хеле тинакан. гӯям ду бор кӯдак мепӯша уже дига резинкаош бекор мешаванд. Ино ҳам хеле на самом деле хушрӯ бинен. Ба фикрам ки дар ҳамин видеоам маълумай 25 рубли 6 дона гирифтам, 150 рубл да. 150 рубл да 6 дона гирифтам барои Ноза. Беҳад качествоошон нағзай барои нами садик, иншоалло ки ба наздики садики мерава. Наскивам хеле чизо бисёр дар кор мешава. ҳоли ман ласиноша бинам ва ёша бинам рости гап. аввал гуфтам як бор санҷида ҳамин чизои даркори ма сами необходимааш заказ кардам. Гуфтам як бор бубинам. Ба иншоалло бо заказ мекунам. барои кӯдакорам хеле чизои даркорира чем гӯем вақти шавҳарма гирифтан рӯз дароз дар магазин исус гаштан қатъи кӯдакома рафта гаштан наметонам. вақти ҳам мардако пул меиста рости гап қатъён як ҷо мери сарусимат мекунан чизи ба дил таъм намеёвӣ. гӯем худ тоқа агар рави кӯдако қатъи ҳичира дидаву гаштан наметонӣ. барои ҳамин магазино беҳад нағзае ки агар ки ҳудаш бироиву сарфам равӣ дар ин хона шишта на сари мардака гаранг мекунӣ на гӯем вақта сарф мекунӣ. дар ҳамин ҷо мешинӣ заказ мекунӣ дар почта меоянд мери мегирӣ мебиӣ тамом. гӯем ина иҷа пастелни бельё заказ кардам двухспальни пододеялникашам хеле розовияю. гӯем наволочкаош қатъи простинаш дигар свет буд озим мекушоем мебинем. сердичка беҳад мада маъқул шид. на самом деле ваяш чӣ гӯям ҳамин качествои тканиш беҳад нағзай ғавсака ки хушрӯай. ваяш материалаш безай биаз меган чӣ меганам хелеай двухспальния. дута подушкаи 50/70 дора. наволочка хатошид бахшиш. дута наволочкаи 50/70 дора. ба ҳами чиёи заказ кардагиим гӯем мувофиқ мебиёд. ҳозир ма якбора шумода нишон метиҳам чӣ хел меиста. гӯем чӣ хелай ваяш рисункаош гӯем глош чӣ хел меиста. беҳад дар картинка мада маъқул шид рости гап. инам хел ай ҳама ҳамин болишти гӯем удобни ҳами 50/70 ба фикри ма. иншоалло ки шава ай ҳамин 50/70 бо ба худмонам заказ мекунам ин болишто. инам хел ҳозир ман ин пастели бельё хушрӯ карда бо давай нишон метиҳамтон дар ин дивани гӯем мешитагӣ хушрӯ карда кашида нишонтон метиҳам. бо хушрӯтар пурратар мебинед давҷа барои ки даиҷа болои столда гӯем хушрӯ дидан мешава. пахтагӣ тозаҳай ғавсака ки хушрӯя гӯем материалаш. бо ояндада гӯем шушта истифода бурдам бо мегумтона гӯем отзывома не ки чизи гӯем нағзай ми аввал уже маълума ки чизи нағзай ғавсака ки хушрӯай ба фикрам ки гӯем чанд қаъмар мебина. набине пододеялникаш як тарафш дига хелай як тарафш дига хелай. тарафш розовия у тарафи дигаш нави ранги простино наволочкаошай. инам хел дӯстони азиз марҳамат ман силкаи сайча дар таги комментария закрепит мекунам кадомеда ки нархи навош гӯем маъқул шида боша чизое ки ман нишон додам распаковка кардам маъқул шида боша кадомеда интересни шидаги боша ҳамин чиз даромада хитон бо дар сайташ бубинен.
нархоша бибинен, гӯем сравнид кунен ба магазинҳои ҷоатон. Гӯем агар ки шумо дар маъқул шид ҳатман заказ кунен, пушаймон намешавед. Ман аз чизҳои заказ кардагиам гӯем розиам. Гуфти ҳамон рӯзҳо ки даволнаям. Инам хел ҳозир ма скатертам кушода нишонтон метиҳам иншоаллоҳ. Пастелни бельёам хушрӯ када кушода нишонтон метиҳам бибинен. шумо дам ки маъқул кишид ҳамин пастелни бельё гӯем чанд намудаш ҳастае, чанд чизош ҳастае. ма чӣ хеле ки медонен ҳаракат када чизи бесурат мекавам. даже ҳамин наски чуҳорам гӯем суратдорошу гӯем ваёш будак. ма ҳамин кофтум айдурношон бесурат бе ягон чиз бигирам ки ай шавҳарам гап нашинавам. чизи гӯем суратдора тамоман шавҳари ман иҷозат наметиҳам. барои ҳамин ма дар магазинам дар ҳама ҷо ма гӯем азоб мекашам. ҳамин сабаб ягон чизи суратдор ман наметавонам харида. ягон чизе ки суратош майдак боша ёки гӯем камакак замет набоша, ҳамон чизҳоро ман вай мекунам. бо итак ҳамунам шавҳарам гап мезанам ки суратдор хонада ва пише набиёр гуфта. барои инами хел дӯстони азиз, инами ҳама чизҳои гирифтагӣ ман ҳаракат кардам, бесурат интихоб кардам, заказ кардам. дастро ки 3 рӯзда омада расид. гӯем беҳад гӯем тез доставка шид. доставкаш 352 рубл шид. мада гӯем ҳамаи ҳамин чизо 4 килои чанд қабр омад. гӯем доставкаш ҳамиқа шид 352 рубл шид. марҳамат шумо ҳам дуроен дар сайт нархи навошона бинен, маъқултон кишид. заказ куниш осонае. агар кадоме ки надона метавонед дар интернет занен как заказать с интернет-магазини Любимый Василек. ам хеле гуфта примерно нависен, обзорҳо, видеоҳо меброя. ҷода ягон чизи қиниш несте. просто медори чизҳоро вибират мекунӣ, корзинада мепартоӣ, баъд корзина мегирӣ, дальше оформит мекунӣ. барои оформит кардан фамилия, имя, отчество, гӯем номер телефону, адресҳои хонатон, адресҳои почтара, индекс, ҳамин хеле чизош дар кор мешавад. ҳаминоро мезанен, гӯем оплатит мекунен, чизотон меояд. гӯем сайти боваринокая, ягон фанду фиреб нестай. просто ман гӯем чизои дастрас, чизои арзона ки дидам хостум шумодам гӯям. мақсад мумкин ягон каса дар кор шава, ягон кас мумкин бехабар боша ҳамин сайт. барои ки ма чанд блогерода дидам хел абзор кардан, мада интерес нашид дромадам дидам на самом деле хел футболкачаҳои хушрӯ даже дора. гӯем ма ки нав гирифта будам ба барои бачаама нагирифтам футболка. иншоалло оянда бо заказ мекунам. набинед скатер чӣ хел хушрӯай. барои нами ҳаррӯза хамон беҳад нағзай ширкбардоракай. ягон чизе ки резнам доғам шава оқа маълум намешава. футболкачаҳош ҳам 125 рубли, 130 чанд рубли. ҳам хел футболкачаҳои барои гӯем кӯдако беҳад арзони хушрӯ. неки отзывода дидам таъриф кардан, качествош созай меган, нағзай меган. рости гап ҳамин отзывот дидам, мадам гӯем интерес нашид дромадам, вай кардам, заказ кардам. аз заказом гӯем розиям. мада маъқул шид качества чизош. барои ҳамин шумодам гӯем на гӯем совет метиҳем, марҳамат дуроен, чизои нағз дора. ҳам хеле заказ кунем чизои рӯзгора барои худона. ина бинед пастели бельёя ма дар болои дивани ҳамин гӯем хона мешитагӣ вай кардам. шумода гуфтам нишонтиём. рости гап двухспальни ма заказ кардагиам. ранги мегӯи еврае. ма адёли ду чанд доштум гӯем ҳамин хели курпаи бозорӣ. ҳамуна дар пададиялник кашидам. спокойно гӯем вай шид, ҷо гирифт. беҳад калони хушрӯб дар инами двухспальниш. одамое ки мақсад евро заказ мекунанд, двухспальни спокойно заказ кардан гирен, дар евро гӯем мувофиқ мебиёяд ваёш размерош. барои ки беҳад калона аями диван айусашам хел кашол истода. хулосаи гап ки калони хушрӯай. инаиҷа чизои заказ кардагии ма метавонен ки стоп карда ҳама нарх навошона хитом бинен, хонда. ина гӯем ҳам заказҳои ма чанд қадда шид, гӯем чанд сумда доставка шид, ҳамаша гӯем дар ҳамин болои экран маълумай. марҳамат кадомида ки дар кор бошад, даромада чизои рӯзгор заказ кунед аз сайти Любимый Василек.